соли сипаришуда ҳаҷми маҳсулоти умумии кишоварзӣ 1,8% афзуда ба 9 миллиарду 27,1 миллион сомонӣ расид. ҳиссаи бахши кишоварзӣ дар маҷмӯи маҳсулоти дохилии ҷумҳурӣ 24,6%-ро ташкил медиҳад. ин нуктаро зимни нишасти матбуотӣ вазири кишоварзӣ Қурбон Ҳакимзода баён кард. амалигардонии ҳадафи стратегии таъмини амнияти узуқовории мамлакат тавассути татбиқи 8 консепсия ва барномаҳои давлатии соҳавӣ имкон фароҳам овард, ки рушди устувори соҳа ҳамчун тавлидкунандаи маҳсулоти ғизоӣ босифат ва ба рақобат тобоварӣ ба содирро нигаронда таъмин гардида ҳазорҳо ҷойи нави корӣ ташкил шаванд. тавассути фароҳам овардани шароити мусоид барои пешбурди фаъолияти соҳибкорӣ дар комплекси агросаноатӣ теъдоди хоҷагиҳои деҳқонӣ ба 176 000 ва кормандони соҳа ба 1,664,5 000 кас расид, ки дар қиёс ба соли пешӣ 3,4% бештар аст. содироти маҳсулоти кишоварзӣ ба 22 давлати хориҷӣ 246,6 миллион доллари Иёлоти Муттаҳидаи Амрикоро ташкил дод. соли 2023 кишоварзони ҷумҳурӣ дар майдони 175,629 гектар кишти пунбадона гузаронданд, ки 94,4% дурнаморо ташкил медод. бояд аз ин майдон зиёда аз 430 000 тонна пахта ҷамъоварӣ мегардид, аммо ба маълумоти Вазорати кишоварзӣ то аввали моҳи январи соли равон ба корхонаҳои коркард 344,4 000 тонна пахта ворид гашт, ки 85,1% нақша мебошад. аммо ба маълумоти Вазорати кишоварзӣ то аввали моҳи январи соли равон ба корхонаҳои коркард 344,4 000 тонна пахта ворид гашт, ки 85,1% нақша мебошад. ҳосилнокӣ аз ҳар гектар ба 21,1 центнер расид, ки дар соҳаи пахтапарварӣ нишондиҳандаи паст ва боиси нигаронӣ аст. чуноне аз таҳлили коршиносон бармеояд, танҳо дар ҳолати аз ҳар гектар камаш 30 центнер ҳосил гирифтан пахтакор метавонад аз фурӯши он фоида ба даст орад. Қурбон Ҳакимзода дар ин бора чунин гуфт: пахта аз рӯи маълумотҳои оперативие ки ҷамъоварӣ карда шуд, зиёда 412 000 тонна пахта дар ҷумҳурии Тоҷикистон мувофиқи маълумотҳои оперативӣ истеҳсол шуд. аз он ҷумла 344,300 тонна ба корхонаҳои коркард супорида шуд. дар худамон ин маълумотҳои оморӣ қати мо гап мезанем. дар натиҷаи муроҷиати раиси вилояти Хатмон ба ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва Вазорати кишоварзӣ мо муроҷиат кардем. гурӯҳи кори байниидоравӣ созмон ёфт. хамина муҳтарам Салимзода муовини аввали раиси вилояти Хатмон буданд, роҳбари гурӯҳи корӣ буданд. дар 9 ноҳияи вилояти Хатмон 22 000 тонна пахта дар хонаи шаҳрвандон гирифта акту санад карда шуд. ман ба шумо ҳозир ахбор додам, ки аз ҳудуди ҷумҳурӣ 109 000 тонн соли ҷорӣ нахи пахта баромад. 109 000 тонн агар 35% баромади нах ҳисоб кунем, 375 000 тонна пахта мешавад. пахтаи хом сирес мебинем. баъд ҳисоб кунем, мо наздик 28 000 тонна дар корхонаҳои коркарди дохилии кишвар нахи пахта коркард шуд. аз ӯ ришта истеҳсол шуд, мато истеҳсол шуд, маҳсулоти тайёр ва ӯ ба содирот баромад. ҳозир доираи ҳамин масъала мо чанди пеш Салимзодаки ҳам гуфтгӯ кардем, зиёда аз 15 000 тонна нахи пахта дар корхонаҳои коркард дар анбор истодааст. агар инҳоро ҳамаша дуруст таҳлил кунем, пахтаи мо пахти рекордӣ чӣ хеле гуфтам 450 000 тонна пахта аст. қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи хоҷагии деҳқонӣ озод аст. вай рафта маҷбур карда инро киш кун ё дигарро киш кун ё инро барои маълумоти оморӣ додан ё кас ӯро маҷбур карда дар назди қонун. вай озод аст. истеҳсол кард, марҳамат, маълумоташа диҳад. аз ӯ маълумоти дигар бо баъзе роҳҳо ҳаст. агар ина дуруст таҳлил кунем, гуфтам ку зиёдам ҳаст. дуюм тарафаш таъсирнокӣ барои чӣ мардум ба корхонаи коркард пахча насупорданд? нисбат ба соли гузашта 1 тонна пахта $600 арзон аст дар бозори ҷаҳонӣ. агар мо соли гузашта аз 2200 до 2300 $, 1 тонна нахи пахтаро ба фурӯш барода бошем, имрӯз ҳисоб кунем $1600 аст. ки маҷбур мекунад деҳқона ки ту барода пахтата фалон заводда бисупор инҷасу кай вақте ки қимат шуд вай шуд баъд озод аст ба фурӯш мебарад. ҳамин соли гузашта дар моҳи июл ҳам баъзе хоҷагои деҳқонӣ дидем ки 1 килограмм пахтаи хоми худшонро то 20-25 сомонӣ ба фурӯш бароварда. бигзор истад риояи техникаи бехатарӣ ва риояи техникаи зидди сӯхторӣ риоя кунанд, нигаҳ доранд, озод ҳастанд онҳо, ба куҷо мефурӯшанд, баъд фурӯшанд накард.
همچون ویزبازی که شما من مجبور نمیکنم که آرده به این کارخانه تو سپار برای معلومات آماری برای این